Алейкум, лайкора бизанед, бародар. Телефон чӣ хеле, айфон ака? Созай. Одамо да чӣ гуфтани, мақсад бия на магазин акайс. Бия на? Телефоно чӣ хеле? Айфоно гизала гизала қараган доз мефурӯшанд. Айфона чанд сум харидӣ? 1000 сум да ин айфон гизалаш додам 1000 сум ина, бародаро. Лайкора бизанед, подписаться кунед. Айфоно гизала гизала овардагем, айфон 13, 14, 15, 12, 11, 10, любой хел овардагем, бародаро, ина тамошо кунед. 1000 сум да дагим шуна. Кадомтон, бародар, ай шаҳри Душанбе, ай шаҳри Кулоб, ай Данғара, ай Муинобод, ай сари Хусор, ай Калхозобод, ай Куйбеш, ай Шаҳрту занг мезанем, бародаро, телефон метем, болош сум метем, алишида, бародар, ай бародар, мақсад биен, ай пеш гап мезанам. Ина бародар да арзон додумаш, гизала, ина нигоҳ кунед, сурат севгаздагӣ дора, ина сурат севгаздагӣ дора, iPhone 14 Pro Max 1000 сомон да додумаш, бародар. Лайкора бизанед, подписаться кунед ва да лайк монед, видео панша хел, бародар, ай нархи нави телефоно бухабар шава, бародаро. Ина марҳамат, шаҳри Бухтар, кӯчаи Бор, магазини акай Исфоне, бародаро, бозори Фаравон, дукони 121. Дар паноҳи Худо бошед.